соли 1995 дар ҷопон эмото массаро таъсири мусиқиро дар об муайян кард ва ҳамзамон ишора намуд ки инсон 80% ва асаби инсон 90% аз об аст. ин аст ки мусиқӣ зуд ба инсон таъсир мекунад. табиби швейтсарӣ Ганс Ҷени бошад ба воситаи озмоишҳои худ ҳаракати мусиқиро муайян намуд. яъне лапишҳои муайяни садо хусусияти созандагӣ доранд. тадқиқоти журнали Applied Ergonomics бошад нишон дод ки мусиқӣ барои хушсифат шудани фаъолият дар корхонаҳо кӯмак мекардааст. агар формулаи созанда будани мусиқиро одамон пайдо карда бошанд, пас аз хусусияти вайронкунии он низ шояд бохабар бошанд ва ин дониш дар дасти шахсони нохалаф ярохест даҳшатнок. асри 21 асри нав аст, онро асри суръат низ мегӯянд, зеро дар ин замон ҳама чиз зуд ба даст меояд ва зуд аз даст меравад. гӯё дар ин замон умр суръат пайдо кардааст ва дар баробари он тамоми ҷузъҳои зиндагӣ, мусиқӣ низ суръати худро дорад. оё инсон метавонад мусиқиро дарёб кунад ва ё ҳамеша дунболи он медавад? қадимтарин навиштаҳои фалсафӣ ба ривоятҳо такя менамоянд ва пайдоиши мусиқиро дар замони бисёрхудоӣ медонанд. онҳо мегӯянд ки дар замони бисёрхудоӣ худоёне ба инсон монанд буданд ва танҳо онҳо қудрати навохтани мусиқиро доштанду халос. олими бузург Пифагор менависад ки дар он замон сохтори мусиқӣ махфӣ буду ба ҷисми инсон шабоҳат дошт. пушти асбоби мусиқӣ ба пушти одам монанд буду, торҳои асбоб ба хатҳои асаб ва фариштаҳо навозанда буданд. бо хатҳои асаб бозӣ карда фариштаҳо оҳанг меофариданд ки яке аз дигаре хубтар мебаромад. дар мавриди қувваи маҷозӣ доштани мусиқӣ борбади марвазӣ нигоҳи хосаи худро дошт ки ин нигоҳ дар асри 21 исботи худро ёфта истодааст. ҳаёти мо зери ҳар гуна сару садоҳо сипарӣ мешавад. садои ҳамдигар, садои нақлиёт, мусиқӣ, даштном ва садҳо садоҳои дигар ки ҳамаи онро асаби мо ба танзим медарорад. табибон бошанд аз нигоҳи дигар онро қудрати шунавоӣ мегӯянд. дар илми физика басомади овозро бо герц ва сатҳи баланди овозро бо дetsibel чен мекунанд. дар масоили баландиву пастии овоз инсон онро аз 0 децибел шунида метавонад, вале садоҳои аз 85 децибел баланд барои узвҳои шунавоии мо зарар доранд. олимон муайян намуданд ки қудрати шунавоии инсон аз 20 то 20 000 герц будааст. гурӯҳи муайяни олимон муайян сохтанд ки холигоҳҳои гуногуни узвӣ ба беморӣ меорад ва мусиқӣ метавонад ин холигоҳро пурра намояд. бинобар ин онҳо чунин таблитсаро тартиб доданд. шунидани мусиқӣ дар 285 герц ҳуҷайраҳои инсонро ба ҳаракат медаровардааст, ба ҷисми инсон ҳаловат мебахшидааст. 396 герц бошад ба инсон қувват мебахшидааст. одам дар он ҳолат худро бетарс ва беайб ҳис мекардааст. ва ҳамин гуна дигар намуди ҳаҷми мусиқӣ низ дар ҷисми инсон таъсир мерасонидааст. соли 1993 эксперименти илмӣ дар бобати таъсири мусиқӣ ба қудрати фикрронии инсон гузаронида шуд ва ҳамон вақт термини эффекти Моцарт пайдо мешавад ки таъсири мусбати мусиқии классикии форамро ба фикрронии инсон муайян кард. баъд аз исботи он ки мусиқӣ яқин ба инсон таъсир мекунад, мо гурӯҳе аз мутахассисонро баҳри таҳлили фазои мусиқӣ ва тавсияҳо барои интихоби мусиқӣ пурсонд шудем. инсон дар замини худ парварандаи ҳамон оҳангу ҳамон мусиқӣ мешавад ки ӯ рӯҳафзост. мусиқӣ яке аз воситаҳои муҳиме ҳаст ки тавассути он ба ҳиссиёти инсон таъсир расондан мумкин аст ва мо бояд гӯем ки ин таъсири бисёр ҷиддӣ аст, чунки ҳиссиёт тақдири инсонро баъзан тағйир медиҳад.
чунки зери таъсири ҳиссиёт одам рафтори худро дигар мекунад, гуфтори худро дигар мекунад. اگر باید با تاریخ رو بیاریم اگر میبینیم که یک بوی جوی مولیان شاه را مثال به یار و دیار به نزد جوی مولیان آوردنش. این خودش این افسانه نیست، این البته در تاریخ درج شده است. این تاثیر موسیقی است. вақте ки инсон аз ин мусиқӣ рӯҳбаланд мешавад, ин таъсири мусбии мусиқӣ аст. чунки инсон дар зери таъсири мусиқӣ дар дили ӯ ҳар гуна хоҳишҳои мусбӣ пайдо мешавад. ӯ масалан иродаш қавӣ мешавад, мубориз мешавад, фаъол мешавад ва ҳама корҳои нав даст мезанад. аслан истифодаи мусиқӣ ба чанд хотир аст. аввалан ба он хотире ки рӯҳ ором шавад, яъне одамон тариқи мусиқӣ асабҳои тамоми рӯз харобшудаи худро ором мекунанд. ҳамин нав ҳам мешавад ки гоҳо барои одамон чӣ гуна будани мусиқӣ фарқ надорад, зеро онҳо хоҳиши худро фаро гирифта наметавонанд. равоншиносон бар он назаранд ки чунин намуди одамон беморанд. мусиқӣ ҳаст ки дар зери таъсири он ки ба системаи асаби одам мувофиқат намекунад, системаи асабро оҳиста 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 ҳолаташа бад мекунад, қувваи кориша суст мекунад ва вақте ки ин таъсир дуру дароз давом кунад, то дараҷае ки дар инсон касали рӯҳиро пайдо мекунад. бинобар ҳамин ҳам мусиқӣ тарафи мусбиаш ки метавонад ки одамро табобат кунад, мусиқи форам, ва мусиқи нофорам метавонад ки одамро аз ҳолати муқаррарӣ берун бароварад, дар инсон ҳар гуна касали рӯҳиро пайдо кунад, ба мисли асабоният, ба мисли бадхашмӣ, бадқаҳрӣ. надоштани завқи мусиқишунавӣ ва сурудҳои аз ҳад ҷаззоб дар фазои дилхушии зиёд дар аксар ҳолат ба оқибати хуб намеорад, мегӯянд мутахассисон. баъзе одамон дар қан мусиқи гӯш кардан бемора вай бо дарки мусиқи шунавӣ надоранд. аҷибаш ин ки бештари одамон ина гуфта намешавад. мисол баъзе тӯйҳое ки мерад аз ҳад зиёд мусиқи ором мерад, баъд ба тезтун мегузарад, яке мебинад ки оқибаташ ҷамъ шудааст. инаш ҳам аст. яке сабабҳои он ана ҳамин мусиқае аст ки ангезаи зиёд медиҳад ва инсонро аз боздорӣ, яъне қувваҳои боздорандаи майнаи сарро аз рафтори нодуруст сусту заиф мегардонад. барои ҳамин албатта хуб мешуд ки аз ҳад нагузаронанд ва албатта аз кормандони ҳизби ҳуқуқ ҳам бояд ин чиза ба назар гиранд ки он қадар сахт дар ин масъала ҷазо надиҳанд ки гуноҳ гӯем ки хато дар мусиқаи зиёди ангеза ҳаст. ва яке аз он қонунҳои ба танзим овардани расму русум ҳам хубиш дар ҳамин аст ки метавонад ки аз ҳад зиёд таъсироти мусиқаро дар майнаи сар ба як чорчӯбаи муайяни меъёрӣ биёрад. дар қарни 20-21 дар баробари рушди илму техника таҳаввулоти ҷиддӣ дар олами мусиқӣ ба вуқӯъ омад. пайдоиши жанрҳои нави мусиқӣ ба монанди поп, рок, реп, ҷаз ва амсоли инҳо дунёи мусиқиро боз ҳам рангинтар карданд. вале то кадом андоза? дунёи мусиқӣ беохир аст. бархе шундани мусиқии классикӣ ва эстрадӣ, бархе дигар шундани мусиқии рок ва репро қабул доранд. албатта мо гуфта наметавонем ки ин ва он мусиқиро шумо гӯш накунед, зеро ҳуқуқ ҳам надорем. вале муайян шудааст ки мусиқии рок ва реп бо хуни ҷавонон ҳамранг аст ва дар тарбияи одамон таъсир мекунад. ҳатто мешавад ки одам мавқеи худро дар ҷамъият аз даст медиҳад. дар воқеъ агар ба жанрҳои имрӯзаи мусиқӣ назар кунем, мебинем ки мусиқии зиёновар ба мафкураи миллӣ аз жанри он вобаста набуда, балки аз дунёи худи ҳамон муаллифон вобаста аст. инро ҳам метавон дар жанри поп, ҷаз ва ё худи реп дид. гурӯҳи одамони осебпазири ҷамъияти мо наврасон ва ҷавононро чунон таъсир кунад ба ин ё он кор онҳоро раво насозад. ва агар боз дар он шеърҳое ворид созанд ки онҳо бо мазмун диҳанд, яъне ки боз самти ақлӣ бидиҳанд, самти мантиқӣ бидиҳанд, он вақт ин як яроқест ки метавонад нороҳатиҳои зиёде биёрад. реп имрӯз аллакай
яке аз жанрҳои мусиқист ки дар тамоми ҷаҳон маъмул аст ва онро мо ҳамчун ҷомеашинос гуфта истодам ки онро берун аз фарҳанг дур карда наметавонем. Агар дар телевизион ин нави мусиқиро нишон надиҳанд, дар зери низом, ҷамъият аз чанд низомҳо, низоми умумӣ аст, кушодааст ва зер низом подсистема мегӯянд. Дар зери низоми худи ҷамъият ва гурӯҳи иҷтимоии ҷавонон ин паҳн мешавад. эътироф нашудани реп ва ҳамзамон рушд кардани ин жанри маъмул миёни ҷавонон чӣ таъсире метавонад ба ҷомеа дошта бошад? дар шакли субкултураҳо, яъне ки фарҳангҳои маҳдуд, фарҳангҳои гурӯҳӣ метавонад як силоҳи хеле боризе барои вайрон кардани амнияти ҷомеа ҳатто хизмат намояд. Масалан, агар мо хоҳем ки бо таъсири танҳо мусиқӣ қисми алоҳидаи ҷомеаро аз пайи худ кашем, мо метавонем аз ин силоҳ истифода кунем. ва баробари ин рецептҳое бисозем ки албатта ин манъ карда нашавад, вале он самт дода шавад ба шакли замонаи, яъне ки замонавӣ бошад ва талаботҳои фарҳангию миллию иҷтимоию равонӣ ва эҳсосие ки мардум дар он ниёз доранд. Ва фикр мекунам, агар институтуи фарҳангӣ инра қабул кунанд, пурра не 100% ман худамам розӣ нестам ва қисман қабул карда бо унсурҳои миллии худамо, агар эҷодиёт бо унсурҳои миллии худамо шавад, фикр мекунам ин як эҷодиёти наве ки худи як эҷодиёти ҷадиде мебошад ки талаботи ҷомеаи ҷавонро метавонад то андозае қонеъ гардонад. барои чӣ ин намуди мусиқӣ ба калонсолон мувофиқат намекунад ва чаро онҳо бештар мусиқиҳои орому классикиро меписанданд? мутахассисон ба ин савол чунин посух мегӯянд. олимон исбот карданд ки мусиқие ки ба инсон ба таби одам нофорам аст, боиси мондашавӣ ва хасташавии асаби одам мешавад. бештар мусиқиҳои беҳад баланд, овози беҳад баланд аст барои одамони калонсол. Масалан, барои ҷавонон мусиқи баланд форам аст, чунки система асаби онҳо тоқат мекунад, ҳатто гуфтам мувофиқат мекунад бо ҳамин мусиқии баланд ва тақрибан то синни 40-45 солагӣ инсон мусиқи баландро дӯст медорад. лекин баъди 40-45 солагӣ оҳиста оҳиста муносибати одам ба ҳамин мусиқи баланд тағйир меёбад. яъне мусиқи аллакай на он қадар баландро меписандад, баъд мусиқи бисёр оромро меписандад инсон дар синни 40-45 солагӣ боё. барои чӣ мусиқиҳои ором ва ё тезу тунд ба инсон таъсири гуногун дорад? инҷо танҳо гап сари суръати онҳост ва ё чизи дигаре ҳаст? اون جهان معنویه که با شور و شر یا اینکه با یک پرواز بلند وارد می شود از طریق شنیدن موسیقی کلاسیکی هم نوا با تاثیر خردروک است، اما کانتکستی شنیدن موسیقی گوناگون است. موسیقی کلاسیکی در جای عمل میکند که یعنی که تاثیر خود را وارد میکند که فضای فرهنگی مساعد باشد، با کانتکست هم پیوند است. بنابر همین موسیقی کلاسیکی را با مردم متمدن وابسته میکند و همینطور یک فکر موجود است که شخصی که موسیقی کلاسیکی را میفهمد، تحمل کرده میتواند، دوستداری موسیقی کلاسیکی هست، خب فرهنگ والای انسانی یا اینکه اخلاقی اینطور چیزها رو دارو است. دنبال یک کاری باشد، شاید هیزم ایده کرده ایستاده، شاید از درخت میوه چینده ایستاده. اگر شما موسیقی آرام را گذارید، با همون شنیدن همون موسیقی آرام شما خودتان را تسکین میدهید و با همون روش موسیقی کار میکنید. یعنی که ببینید که وای همون موسیقی کلاسیکی و موسیقی مهین موزون شخص را همین قدر با تمکین میکند که تا حتی کار را ریواج رونق کار را سست‌تر و باصفت‌تر میسازند. نظم موسیقی به معنی سر و نظم معنی سر راست آمد، آن وقت این اثرات خوبی میرساند یا که آن را به این یا آن حالت وادار میسازد. برای همین تاثیرات موسیقی به انسان
خیلی سخت است و اگر آن را عاقلانه استفاده بریم آن وقت منفعت زیادی در رشد و انکشاف و تربیه انسان دارد. мусиқи дармонӣ имрӯзҳо яке аз усулҳои маъруфи табобат миёни равоншиносон аст ки аллакай қабул шудааст. вале онҳо барои табобат аз кадом жанри мусиқӣ истифода мебаранд? мо ба онҳо маслиҳат медиҳем ки хуб мешавад ки онҳо дар як хона мусиқӣ ба худашон форамро мусиқӣ классикӣ ва мусиқии халқиро монда бо овози паст бисёр баланд набошад монда мусиқиро гӯш карда масалан истироҳат кунанд, ҳатто хобам раванд мешавад. онҳо вақте ки соатҳои дароз ҳамин мусиқии форами классикӣ ва халқиро гӯш карда хоб мераванд ё ки истироҳат мекунанд, чӣ рӯзона бошад ва чӣ шабона, алами хел баъзан мешавад ки онҳо шаб ин мусиқиро монда то саҳари рӯз хоб мераванд ва дар давоми шаб хобҳои бисёр форами роҳатам мебинанд. ва ин таъсири анин мусиқии форам боиси бартараф шудани ин нуқсонҳои рӯҳии онҳо мешавад, яъне аз ҳолати афсурдагӣ берун мебароянд, бехобии онҳо нест мешавад, парешондиққатӣ парешонхотиришон нест мешавад. истифодаи мусиқӣ барои рӯҳбаландии бештар дар замони иттиҳоди шӯравӣ ба авҷи худ расида буд. ин ҳам бошад барои рӯҳбаланд кардани синфи коргару деҳқон ки ин таблиғот мувофиқ буд ба сиёсати ҳамон вақтам. дар давраи шӯравӣ барои он ки яъне гӯем ки тафриқабандии касбӣ набошад, яъне касби хуб ва касби бад набошад, дар бораи ғурури ҳамон касби пахтачинҳо ё ки духтарони говҷӯш махсус мусиқиро мебароварданд, махсус оҳанг эҷод мекарданд ки ин заказ ё ки фармони худи давлат буд. барои он ки ин бевосита ба фаъолияти ҳамон гурӯҳи иҷтимоӣ бетаъсир намемонад ва метавонад ҳамзамон ба сифати ҳамон фаъолият низ таъсир расонад. масалан духтари пахтачин, духтари говҷӯш ва дигар. дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ ки солҳои 40 ин тараф вставая страна огромная, яке аз сурудҳои патриотизм ё ки ватандӯстӣ буд ки фикр мекунам ки қариб ки тамоми аъзои ҳамон ҷомеа ин сурудро медонистанд ва маҳз ҳамин суруд ғурури ватандӯстиро пеш мебарад. اون قدر کارکردی خوبی شده بود در این مسئله موسیقی که میتوانست تاثیرات و اثر سختی به انسان رساند که همون قهرمانی، همون دلیری، همون شجاعتی او رو بیدار کند. имрӯзҳо низ сурудҳое ҳастанд ки ғурури ватандӯстӣ ва ватандориро боло мебаранд. برخیز به سر کن هموطن تاجی کیان را، برخیز دفاع کن این خاک و زمین را. وطن مادر است، وطن مادر است، وطن مادر است. وقتی که ما درباره موسیقی و شکل‌های آن و تأثیر آن گپ میزنیم با آدمان، با در نظر داشت فعالیت کسبی آدمان و مهنتی آدمان، موسیقی ها ایجاد کرده می شود. فرض کردیم که اگر ما ساحه نظام را گیریم، نظام حربی را، ساختارهای معینی قدرتی را گیریم، برای آنها خاصتا موسیقی ها و سروده ها به واسطه ایجاد کرده می شود. این گونه موسیقی ها یک حسیات انسان دوستی را، حسیات وطن دوستی را به واسطه به وجود می آورد و برای حمایه وطن، حمایه همین برز و بوم انسان ها را هدایت می کند. تیغی و چیل و گر در کفی و سپر، ضربه پای و چرفه امنیت. дар мусобиқаҳои варзишӣ низ методи рӯҳбаландӣ истифода мешавад ки ғурури варзишгаронро боло мебарад. вақте ки онҳо ҳамчун як аъзои як давлат онҳоро тасвир мекунанд ё ки муаррифӣ мекунанд, ҳатман гимн ва парчами давлат бардошта мешавад ки нақши асоси ғурури ҳар як гӯем ки
варзишгар маҳз бо ҳамон гимни давлатӣ бедор мешавад. варзишгарони мо вақте ки берун аз диёр сафар доранд ва ҷойҳои намоёнро масалан ишғол мекунанд, онҳо албатта мусиқии суруди миллии мо дар он ҷо садо медиҳад ва бисёр мебинем ки ашки чашми он нафарон, албатта нафароне ки дар ин мусобиқаҳо ғолибият ба даст овардаанд, равон мешавад ва албатта ин як ҳиссиёте дар вуҷуди онҳо ба вуҷуд меояд ки дӯстдории ватан, дӯстдории миллат, дӯстдории ин сарзамин боз ҳам як бори дигар аён мешавад ва онҳо бо ин восита ҳамин меҳр, ҳамин тарбияро ба тамоми тамошобинон расонда метавонанд ва дар дили ҳар як нафаре ки ҳамон лаҳза дар тамошои ҳамин ҳолатҳо ҳастанд, албатта як ҳисс, як меҳр, як ҷӯшу хурӯши албатта ба вуҷуд меояд ва ҳамаи ин тарбия ҳаст. ҳамаи ин тарбия ҳаст. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Tajikistan. мусиқӣ метавонад ба шӯр биёрад, метавонад ором кунад, метавонад ба ягон қаҳрамоние ҳидоят намояд ва метавонад ба пастиҳои паст барад. агар ин тур намебуд, аслан орифо ин қадар дӯстдори мусиқӣ намебуданд. аҳли ирфон яке аз ривоҷдиҳандаҳои санъати мусиқӣ дар шарқ ба ҳисоб мераванд ва онҳо, ман фикр мекунам ки эҳсос мекарданд ки таъсири таҳтушуурии мусиқӣ ҳам хеле олӣ ҳаст. ба ҳар соат, ба ҳар 12 моҳ, ба ҳар гӯем ки ҳафта, ба ҳар сол, ба ҳар қисми масалан шабонарӯзӣ борбади марвази мо мусиқа дошт ва эҷод карда буд ва ҳар яки он ба назми инсон дар ҳамон вақт рост буд. яъне метавонист ки бедории, ҳушёрии, бебокии саҳаргоҳонро дар шунидани мусиқаи борбад зинда кунад ва онро нигаҳ дорад ва метавонист ки дар ҳолати нисфирӯзӣ чӣ хел мусиқа бошад ки ҳалкунии ғизое ки вақте истеъмол мекард ё дамгирие ки дар вақти гарми рӯз мешуд ё ин ки бегоҳ чӣ хел истифода баранд ва чӣ хел шаб хоб раванд. вале истифодаи нодурусти мусиқӣ системаи асаби инсонро вайрон намуда, ҳатто метавонад ки инсонро ба роҳи ҷиноят андозад. мусиқа ҳам монанди як мавҷудоти зиндаи як эволюсия таҳаллулоти худро дорад, инкишоф меёбад ва ба давру замон ва талаботҳо рост мекунад. вақте ки инсон мусиқиро гӯш мекунад ки вай системаи асаби ӯро нороҳат мекунад ва ин гуна мусиқиҳо боиси дар инсон ташаккул додани хислатҳои бадқаҳрӣ, бадхашмӣ, асабоният мешавад ва инсоне ки бадқаҳру бадхашму асабонӣ ҳаст, ӯ майл ба қонуншиканӣ дорад, майл ба он дорад ба касе фишор биёрад, ба касе зӯроварӣ кунад, ба сари касе мушт бардорад. бинобар ҳамин албатта дар зери таъсири мусиқии нофорам ва гуфтан мумкин аст ки мусиқии зараровар ҳар гуна қонуншиканиҳо дар инсон рӯй пайдоштанаш мумкин аст. пас мебояд чунин мусиқие шунавид ки барои мо роҳатбахш бошад ва муҳим нест ки кадом жанр аст. муҳим он аст ки ба системаи асаби шумо созгор бошад ва шуморо ором нигоҳ дорад, зеро бузургии баҳр маҳз дар оромии он аст. мусиқиро одам хуш қабул мекунад, чунки ҳолати рӯҳи ӯ беҳтар мешавад ва барои ҳамин мусиқиро одамон дӯст медоранд ва барои ҳамин одамон дар лаҳзаи хуши зиндагӣ кӯшиш мекунанд ки мусиқиро шунаванд, мусиқиро гӯш кунанд ва мусиқӣ яке аз воситаи хубтар кардани ҳолати равонии инсон аст. мусиқӣ ки воқеан ҳам хеле як мазмуни баланд дорад, орифона аст, шоҳона аст, воқеан ҳам метавонад рафтору кирдору гуфтору амали шахсро дигар созад. воқеан таъсири мусиқӣ ба таҳти шӯр хеле баланд аст, зиёд аст ва ҳатто метавон аз тариқи
истифодаи ақлонӣ хиратмандонаи мантиқии мусиқӣ кайфияти қишрҳои муайяни ҷомеаро дигаргун сохт. вале бешубҳа ягона мусиқие ки созанда аст ин аллаи модар аст. зери аллаҳои ширини модар ба хоби ноз меравад ва албатта ин аллаҳое ки модар иҷро мекунад барои хобондани тифл зери мусиқӣ ба худ як оҳанг доранд, ба худ як наво доранд ва аз ҳамин ҷост ки таъсири мусиқӣ дар тамоми ҳаёти инсон ҳамроҳи ӯ ҳаст. вақте ки ҳамин писарам дар гаҳвора хоб мекард ва ҳар вақте ки аллакай ҷумуҷур мекард, яъне ки ғаш мекард, аллакай мефаҳмидем ки хаста шудааст, аллакай мефаҳмидем ки хоб дорад ва вақте ки ӯро дар гаҳвора мехобондем, суруди ҳунарманди халқи ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳсуна Эргашеваро ки мисол суруди алла доранд ва ҳаминро дар наздаш мегузоштем. Вақте ки гӯш мекард, аввал нигоҳ карда меистод, ин садо аз куҷо аст. гӯш мекард, як тақрибан 5 дақиқа ба ҳамин гӯш карда оста оста чашмонашро мепӯшид, хобаш мебурд. яъне ки ман то ҳол дар андеша ҳастам ки ин чӣ илм аст. мусиқӣ яъне ки як илми ғайб аст. худи аллаҳ худаш мусиқии ором аст. ӯ чӣ хел ки дар гӯши кӯдак мисол як доира занед ё як мусиқи тез навозад ё хомира ва барас ғаш мекунад, хор рафта наметавонад. оромӣ дар мусиқӣ бошад, агар инсонам вуҷудаш ором мекашад, дигар ин ки ӯ некбин мешавад. барои ҳар як инсон мусиқӣ лозим аст то худро ором созад. мусиқӣ барои табибон зарур аст то беморонро аз ҳолати рӯҳӣ ва ёки бехобӣ табобат намоянд. мусиқӣ барои омӯзгорон лозим аст то шогирдони хешро хуб тарбия намоянд. мусиқӣ барои навозандагон лозим аст то навъҳои тозаи онро офаранд. мусиқӣ барои эҷодкорон лозим аст то қаҳрамонони худро хуб ва диданӣ бисозанд. ҳамин гуна мусиқӣ барои ҳар яки мо лозим аст ва ҳар яки мо ба он эҳтиёҷ дорем. зеро тамоми хиштҳои зиндагии мо тариқи мусиқӣ гузошта мешаванд.